Значит, что неинтереснее, к мы сегодня будем снимать. YouTube да жалба меня, барам мегем. Минусой морал хельнахнен ки. Ва одам бойбта судьё продажным биян. У бубра судьё честным биян. Усолам на мегапавта биян. Дарк. Ус. Вай трах амакитай ки бе пул мебра батл мекина. Баъд айру қоғаз намехонанд, сари минбар намехонанд. доруҳои алҳадая дар шакли равған ва капсула ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад. доруҳо барои баровардани мӯйсар ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред. пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софсавдо. агар ки шумо ба варзиш машғул бошед, метавонед аз протеинҳо ва гейнерҳои софсавдо истифода баред. доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург аз 1 то 2 соат мебошад. доставка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз. аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи комментҳои ва кадом мехоҳад 20 сомонӣ кор кунад поён дар номера дар телеграмаш менависи аз соати 9 то соати 4 бегара 20 мара мефаҳмонаташ хе кор мекунӣ. ва кадом мега сума нагзарондан, значит чизере хато кадай ва ҳаму шартҳои гуфтаги мора ҳеҷ чор накадай, барои ҳаму сумша нагзарондан. ва кадоме ки сумша кам гзарондан, 20 сум, метавонед муроҷиат кунед дар ҳаму номер. Оки дар комментария бинависен, мо мехонемш. ва охири видеода 10 та минуси нав барои батли рисолаи гӯш кунен, кадомаш интересатона истифода барен. лекин ба бародарое ки хечона умник мегиран ва системаҳои Apple Music дигар чизода дабавид мекунанд трекошона ва баъд YouTube да жалба меояд, барои ҳам мегем минусои моро хел накунен ки проблематон создаъат мекунем, барои ки мо мехарем ва коммерсия мо ва барои чи мо дар система дабавид намекунем, барои ки вая истифода барам, вая фрия, барои ҳаму эҳтиёт кунем ва сар мекунем якм комментарияра. Давронҷон Сафаров гуфта ака худуди 179 000 подписчик код зиёд намешавад дигар. Мурдан чо кадан. Подписчикои мо в основном качество требовать мекунанд ва планка онамо бардошта будем, ҳам хеле чизо требовать мекунанд ва барои ҳаму подписчикои нав ҳам вақте меоянд ки мо барномаҳои крутое мекунем ва сум расход мекунем ва барои ҳам нахезисан, яъне сум расход надорем, маънои амро дора. чанд суми расход мекунам, қадар подписчикот мехезад. Нодир Муҳаммадиев гуфта рептиҷаи мусрен чиен шумо як видеора ду бори мепартоен. Дигар идея надорен мусро. Ман намедонам кадом видеора ду бор партоем, ку бинавис кадом видеора, агар ки бугӯ топ кадагем туда суда вай просто видеое ки 2 соат 3 соатан ва ҷои дар коришамо мегирем топ мекунем ки чтобы ту нашини 2-3 соат тамошо накунӣ, ҳамин ҷоҳоша бигирӣ типа бидони ки кира чӣ гуфта. Агар ки бугӯ ки дутаи видео мепартоем, ту огоҳ ки мо монтажёра борс пейҷ гуфтай шона истифода набурдестен, на расмша, на номша. Значит, что неинтереснее, ки мо истифодаш набурдестем. Як секрет афаҳмтон, сурати касера дар ковер мебинен, бидонен ки ҳамво ҳози интереснеянд. Ва кадомре ки номша намондагием, значит интересни нестанд. Инам қадар секретама шуморо мегӯм. Юсуф Шеров гуфтай эдоди панда. Аму релклай кияй сағира номша зиёд медони, фамилия ва номша медони, бо чихта ким ки мегирӣ. Я наму такаббурен инагда ма хиёл мекунем ки вообще ҳунтон бумагаранад дагия, лекин реклай кияй мешносиш, бугу рекл сувроб 48 000 трек хондагиай, бисёри трекош сабранд ва 8 000 трекша ман зиёд медонам. Ина хеле бугу сағираи такаббури ахмақ ҳана муд рафтор бугу фукуш дастаи белвори хеле мардак боши хедат бугушт биё рӯ барошта бугу ба мебинем фукуш дастаи бела ё ки дастаи бел да хид кади. Ина хеле тада калада нанавис комментарий мада ё ки бинависам хеле ҳарч мегӯ. Абдуллоев Саид гуфта барномаи комментора куҷо кард яке худо ин астаи ва ҳаракат мекунем ки ягон кор кунем, танбал шудагем, соф кадагем обшим.
Раджабов ТВ гуфта дӯхту ман против ягонташ нестам. Неки ами Шахир брат басай ғайбата сар як дастархон биден басай ами гапои лишни ягон кори дигар кун. Ганда ами корот бародар гиромӣ оператор Давид рафт. Бародар гиромӣ ҳамин чиз шумо да маъқулай. Ин ҳами видео 10,000 просмотр зиёд гирифт. Ва дигар видеое ки ягон хел ғайбат ягон касе ягон чугӯӣ нест 10,000 просмотр кам гирифтагиай. Так что то простой видеомон просмотри хуб нагира мо ғайбату чира бас намекунем. Барои ки ҳамин просмотр хел нишон медаҳад шумо чӣ фикр мекунед ва чӣ шумо да маъқулай. Шерали Сафаров гуфтай салом алейкум. Акон навик даъват кун баъди батл гум шидаи тенҷӣ боша. Навика даъват кардем баъди батл суҳбат кардем. Вай мардак ай паси зиндагишай вай мумкин ягон чиз тайёрӣ накард. Рекл батл дора барои тайёрӣ дестай ҷая қопча гапча бикун. Усмон ҷони гуфта илтимос реклама намонен у доруҳотон ҳалол мебуданд ихидша фарбе мекард. Бародар форат сари ҳар як видео мо да сум бите мо ҳеҷ як реклама намекунем. Агар нафорад илтимос просто пропускатш кар агар да интерес набошам ҷои рекламаш тамом. Дубора мачқи 15 секунди пропускат мекунакун. Нурали Саидакбарӣ гуфта доди худо даф кун ҳар хел мирға девона шидай қати бизо савол ҷавоб мекунӣ. Да ёд бигӣ соли 2016 шахсиятҳо вақте ки Степа мебромад баромад мекард 2016 бад иш мебромад уш мебромад аққоратшон мекарден кияй ҳасов замин замон репер гирифтай ту даст да оғози барои батлошон зорен да ҳақшон зорен. Так что иёрам оянда доран ҳарчи нагем ё хита бигӣ ёки хаб кун наифорад тамошош накун тамом. Сименс Москва гуфта шинаб зурай мардакай доди худо занакай доди худо батра ришта ва Сузан харам рав карта бидуз. Барадар аввал ту гап зада наёҳад ба гаҳа баъд ҳаминҷада аганчи ба гаҳ фаҳмида дигар хеле гап наза. Доди худо Ахмедов Шахир ту шайтони барои хайп любой чиаме камтар мардак шав доди худои гапа Шахир да бигӯ мужик дили гурдаруш брадаруш бугам гапора мехона комментота медона ки да гап ҷавоб дана метуни ҳеч то намега. Хуршед Нуралиев гуфта ака дохдо куло брат дараки райдера биё райдер 100% райдер зиндаву саломатай райдер ай паси корбори худаш гаштай райдер хид кард ки шумо мехоҳем ки фақат вай ҷанг на фақат ҳар каса ҳарчи бига фақат ҳамара дис бизана баъд тамошош мекунен. Барои вақт айпас зиндагиш дагия ва зиндагиш 100% гузаштасе. Так что хид кунем ки барои чи бисёри реперо нестанд. Амин Рустамов гуфтай реклама зад кард. Мемони тамошо кунем, мемони сумкор кунем, мемони зиндагиро пеш барем. Мо барои чи қадар расход дорем. То просто намедони ман ҳеҷ инами ҳози ҳеҷ барнома надорам. Мо ошда 12-13 ҳазор сомонӣ расход дорам. Ҳеҷ ко надорем на ҳеҷ го надорем. Хит каеса 13 ҳазор сомонӣ расход дора. Агар ами як кор кунем оша 20-25 ҳазор мешава. Бо ту мехоҳӣ ки мо реклама накунем. Ты кто? Воин. Ёди ватан. Гуфтай ай ба ей доди худо мардак калон и чӣ коре ба худо ай ба. Саломатов Умед гуфтай доди худо братан ами мавера я бало кунен судяи продажни нагирем бо. В общем ма як чиза хит кардам ки кадом одамеро шумо фанатӣ мекунен ва ӯ одам бои бута судё продажни бидиҳанд ӯ бубра судё честни бидиҳанд. И уже фаҳмиши шумоe мафкураи шумоe ва ҳамин қашаб донем ки дар ин байни 40 кас як кас чемпион мешава ва 39 кас да ҳамун судёи мо продажнианд. Так что ин чиза морам қабул кардагем судёрам дига аҳамияту наметад. Мо судё гуфтагем ки нем хеле критерия ҳамин хеле критерияҳо қати судит кунем тамом. Бе критерия судит кардан нодурустай батла асобина барое ки باید یک قبچه نفهمایی میشه обязательно критерия داشته باشه باید батл обязательно. محمد ربیев گفته دوی خدا پگاه همین کارات میپرسن ها
ай чӣ мепурсанд чира мепурсанд чӣ мекунанд пагоҳ трай чӣ мепурсанд бародар трай тамошо кардан мепурсанд ки ту ҳаму барномаи дурихдора мемирдӣ тамошо намекардӣ ва намозта мехондӣ ва мерафтӣ як тоат ибодат мекардӣ ва хайр мекардӣ мерафтӣ як санга дар пеши як раҳ мемондӣ ва ёки айра санга мегирифтӣ як баллони мошин як баллони хар нашкана короче трамруд сиёҳ ҷамед ҳасанов гуфтае еврей кал ҳамин дар таги видеот навис кадом время дар бораи ки ман дига кор надорам те 100 сум нависам гап мезани видеота аввал то охириша гӯш карда намеша гапҳои но дар кор ҳеҷ када дар кор нест тагда тамошо накард ҷамшед бля беҳрӯз 70 гуфта бигирен ба серақат далелшо биёрен ки маъне намекунам батлои солтон ӯ солам намегапа гуфта бен дар сон хеле гуфтем ки короче ё киям бигирен райдер стёпав навик ралик ленд дигарро биёрен ки батл маъне накард и сол бо ӯ сола мегем бо сол дига бо и сола мегем як сол шумо апазат кардем як сол қафоем 19 Сафолов official гуфта акад рихдо илтимос релаф со судит кунем ай вай боварӣ дорам ки дей мирам мебра ба пеш релаф бачаҳакои дер мирам боварӣ дора ки релафа мебра деми барои ҳамун рӯз судё ришад мекунанд ки кира брид ва айрӯи тайёрии дидагишона иҷа дичка ҳичира буз намекунам исматулло сатторов гуфта акад рихдо ҳами еврей меганад ростат меган як бруки соз намепӯши еврей бруки соз намепӯши шогирдот айта чӣ брат бигиран илтимос ту бояд намуна бошӣ яъне брук гуфта ту тай шорти будум барои мегӯй давай ба кори хита ки либосо хита нигоҳ брашка ман медонам чӣ пӯшум ва ӯ фаҳмишу ӯ миравазрения ту дорӣ ӯ барои хита илтимос ба ҳеҷ чизо кор нагирен аввала хита бидон зиндагии хита бидон проблемаи хеле дастатичне немқадар советаем алишер балаев гуфта ҳамун репои баақла брор батл ё киян я репа дая афта менависам бо мара батлерштиян ам гуфтагима навик лен шнапс рейкл сиван карлион бите 1 миллион сомонӣ ма я батл ташкил кунам сари ҳар я батлшон 10,000 15,000 шон битам броям батл кунад ту девумаи чи ту вай ватра амакитай ки бепул меброя батл мекуна 5 та батл бизана баъд охирда 15,000 сомон бигира агар бо 5 та батла бибра бо барои ҳар я батл бояд тайёрӣ бина бо мегум вай амакитай навик амакитай ленд амакитай шнапс амакитай рейкл амакитай сиван амакитай барадати ҷои 50,000 сомонӣ монд 50,000 барои ҷои якум ва гуфт ки инам хеле одамон ам гуфтагиҳо хита гуфтак ки биёин иштирок кунед барои чӣ иштирок накардан барое ки байни ҳамун 16 нафар бид 8 нафар бид як кас 50 тара мегирифт ва барое ки штобии одамои гуфтагии ту биёян иштирок кунанд минимум бояд ҳар як батлшон минимум 50,000 сомонӣ боша минимум дар ёд бигирем ҳар як тайёра хайна 16 нафар бошанд в среднем 10,000 сомон расход мешавад 160,000 сомонӣ биёр бимон хайна 100,000 сомонӣ биёр бимон ман меёра ҳамаша батл мебурорам ҳамаша пагаловна батл мебурорам ҳар як батлшона 10,000 15,000 мегиранд ку меан батл мекунанд баъд айрӯи коғаз намехонанд сари минбар намехонанд текстошона фромӯш намекунанд барои чӣ барои ки сумшондагӣ вай мардаку медона ки хона да сума метам мара дига ҳечка хавотир ташвиш намекунад ман дар як ҷо мешинам текстом азёд мекунам ох мардак ту ба 500 сум 1000 сум мардакҳоро бурвардаин батл монданӣ вай зиндагӣ дора вай кредит дора вай як қобча чӣ дора вай мешина як моҳ барои ту худ сарша вайрон мекуна ки бо бой бита бо ягон сум нагира с чего ты взял что и мардако батл мекунад тина как одами адекватни ҳамиша анализ ка ҳами мардако да ҳами 15,000 сомон барои як ҷо меарза так что илтимос пеша як чиза гуфтан худ шурак фикр кунем ки барои чӣ ҳай мардакора ман батл намебурам барои ки ман худна позволят намекунам ки ҳай мардакора бум биё батл буро барои чӣ ман медонам ман худмам зиндагӣ дорам медонам ё чӣ зиндагӣ доранд ва чӣ барои чӣ сум дар кора ҳай бачаҳако ёш оли зиндагишон сар шидак нест бисёрш зан надоранд қайб 90% зан надоранд ва айпаси кору боранд ҳамун бачаҳакое ки мегӯй ӯ вақт барои чӣ батл мекунанд барои ки зан надоштанд зиндагӣ надоштанд
кайф гамегаштан аҳози зиндагие бача давай охир минусора гӯш кунем кайф кунем хай Shame Production. Shame Production.
Shame Production. Shame Production.
Shame Production.
Shame Production. Shame Production.
Shame Production.